тимҳои ҷавонони то 20 солаи Тоҷикистону Сурия дар доираи омодагӣ ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2023 миёни бозингарони то 20 сола бозии аввали санҷишии худро доир намуданд. Пеш аз оғози бозӣ футболбозони дастаҳои мунтахаби Тоҷикистону Сурия ба хотири қурбониёни офатҳои табиӣ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Тоҷикистон ва онҳое ки бар асари заминларзаҳо дар Сурияву Туркия ҷон бохтанд, дақиқаи хомӯширо риоя карданд. дидори санҷишии ҷавонони то 20 солаи Тоҷикистону Сурия дар варзишгоҳи марказии шаҳри Исҳор доир гардида бо ҳисоби минималии 1-0 ба суди ҷавонони Сурия ба анҷом расид. сармураббии тими ҷавонони Тоҷикистон мутахассиси беларусӣ Олег Кубарёв аз дақиқаҳои аввал қисми зиёди ҳайати дуюми худро ба майдон баровард. новобаста аз ин миллипӯшони мо дар қисми аввал бар ҳарифони хеш бартарӣ доштанд ва аз онҳо дида як сару гардан боло майдондорӣ мекарданд, вале қисми аввал бидуни задани гол пушти сар шуд. дар қисми дуюм меҳмонон бартарӣ доштанд. он чанд ҳолате ки суриягиҳо дар назди дарвозаи футболбозони мо созмон медоданд, Сафармат Ғаффоров дарвозабони мунтахаби ҷавонони кишвар бо маҳорати воло онҳоро бартараф мекард. ба ғайри як ҳолат ки ҷавонони Сурия дар дақиқаи 93 ба миён оварданд ва голи ягонаи вохӯриро заданд. муаллифи зарбаи нишонрас Муҳаммад Асад гардид. бозии дуюми санҷишии дастаҳои Тоҷикистону Сурия санаи 24 феврал маҳз дар ҳамин варзишгоҳи марказии шаҳри Исҳор доир мешавад. лозим ба ёдоварист ки бозиҳои мазкур марҳилаи охирини омодагии дастаҳо ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2023 миёни ҷавонони то 20 сола дониста мешавад. чемпионати Осиё миёни ҷавонони то 20 сола аз санаи 1 март дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон оғоз гардида, миллипӯшони тоҷик дар гурӯҳи С бо ҳамтоёни худ аз Кореяи Ҷанубӣ, Урдун ва Умон бозӣ мекунанд. Tajikistan 0-0.